салом дӯстони азиз ва обуначаи канали мошин тиҷи. Ман ҳастам бо шумо бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран мошинаи фурӯшӣ хитона дар номерои дар рӯи экран WhatsApp имода равон кунед. Шахсоне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман подписатсия кунанд, видеоро лайк гузорӣ кунанд ва зангулачаи каналро зер кунанд, то ки якумин шуда видеои моро тамошо кунанд. Мегзарем ба видеои имрӯза. Мегзарем ба навори имрӯза. Бо диққат та охирша тамошо мекунем, то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. Мегзарем ба якум мошини фурӯшии Opel Sedan ки соли бароришаш 1993 ай. Объем мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. Сӯзишвориш бензин, газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. 4 баллони нав дора, монитор, задни камера ҳамаша дора. Мошина дарунша погиза, ҳама ҷоша 97 сол задаги ай. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Беҳад бисёр расход кардаги айни ҳол қарор дорад. Дар ноҳияи ҳамадонӣ нархша 22000 сомон гуфтесай. Бо рубли ҳозира гардонем 145000 рубли русӣ мешавад. Боз ҳавдоам мешавад. Номеро дар рӯи экран. Марҳамат, занг занед. дастгири моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва баъди видеоро тамошо кунанд. фикротонро ҳатман дар комментария нависем. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ иваз 2106 ай ки соли бароришаш 1986 ай. объем мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав задаги ай. мошин нахаду ай. ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 8000 сомон гуфтесай. номераш дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. бо савдоам мешавад. марҳамат, занг занед. сеюм мошини фурӯшии Opel Sedan ай ки соли бароришаш 1997 сол ай. объем мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. ҳуҷҷатош тамом шудаги ай. 4 баллони нав дора. мотор хадавой ҳамара нав кардаги ай. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 37000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 243000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худи соҳиби мошин гиред. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21015 ки соли бароришаш 2007 сол ай. объем мотораш 1.6 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш танҳо бензин ай. мотораш инжектор ай. 8 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. самбуфер, магнитофони девона задаги ай. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. чихеле ки шумо дида истодаи маладёжни кардаги ай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 19000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 125000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли бароришаш 1993 сол ай. объем мотораш 1.8 литр ай. Коробка передачаш механик ай. сӯзишвориш бензин, газ ай. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 22000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 144000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. бародаро лайка дариқ надорен. ҳама касаи алайки монем, то ки кори мо пеш равад. видеои нав ба навро мо пешкаши шумо кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Mercedes компрессор ай ки соли бароришаш 2002 сол ай. объем мотораш 2 литр ай. Коробка передачаш механик ай.
сӯзишвориш бензин газа яксола ҳуҷҷат дорад, 4 баллони нав, кондитсионер, 4 та электропакет. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод. нархша 45 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 296 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW Тройка. соли бароришиш 2001 солай. объём моториш 1.8 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай, гази евро 4 задагиай. яксола ҳуҷҷат дорад, 4 та электропакет, кондитсионер. салониш полни кожаи. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. чӣ хеле ки шумо дида истодаед. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархор. нархша 50 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 329 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. ҳаштум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010. соли бароришиш 2004 солай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100% кадагиай. 4 баллони нав зимнӣ дорад. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 45 000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ Opel Astra G Caravan ки соли бароришиш 2001 солай. объём моториш 1.8 литрай. коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. яксола ҳуҷҷат дорад, яксола танировка дорад. 4 та электропакет, кондитсионер, ҳамаш кор мекунад, ҳамаш 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 48 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 315 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ Volkswagen Polo. соли бароришиш 2015 солай. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. яксола ҳуҷҷат, страховка без ограничени кадагиай. кондитсионер, 4 та электропакет, ҳамаша дора, ҳамаш кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 365 000 рубли русӣ гуфтесай. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед. 11 мошини фурӯшӣ Opel Hatchback. соли бароришиш 1994. объём моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дорад, люк дорад, кондитсионер надорад. 4 баллон бо дискош нав задагиай, пачка задагиай. мошин ягон камбудӣ надорад, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 25 000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 164 000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. 12 мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 ки соли бароришиш 2005 солай.
объем мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш танҳо бензинай, ҳама ҳуҷҷатош яксолаай, страховка кадагиай, 4 баллони нав, молодёжни мошин. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Москва. нархша 70 000 рубли русӣ гуфтесай. боз савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. лайка фаромӯш накунед ва баъди видеоро тамошо кардан фикротона ҳатман дар комментария бародаро нависед. 13 мошини фурӯшӣ грузовик газелай ки соли бароришаш 1997 солай. сӯзишвориш танҳо газай. 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. мошин ягон камбудӣ надорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархша 18 000 сомон гуфтестай. бо рубли ҳозира гардонем 118 000 рубли русӣ мешавад. боз савдоам мешавад. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. имоам дора хайр бародаро. то видеои оянда хонобуду сарбаланд бошед.